хайҷа кор нест, дайҷа намешавад берасият. 1.5 сол шид ки ҳамиҷаем интизори ҳастем ки равора ҳуй кунанд барем. Хай омадем ин ҳамиҷа то июла меган нест билет. Ана хай қиматай 4,500 450 навистагиай да фурӯш 8000 10000 гуфтаисан. Шароити намешава ва қарз мерем намешава ки дар Тоҷикистон барои чӣ кор намекунем? Тоҷикистонда чӣ кор кунем охида? Ҷо кор кунем, кор нест. Ин давоми 1.5 соле ки будем ягон ҷо кор кардем дар Тоҷикистон? Не нарафтем, чӣ дурӯғ гӯем, ягон ҷо нарафтем, кор ин даи ҷо накардем. Масалан дар Тоҷикистон дар кадом бахшҳо шумо кор ҷустуҷӯ кардем ки наёфтем ё ки нарх набошад? Ха кофтем, қишлода кофтем, кор несозем. Туғри намегира оиле кишака чӣ мекунӣ? Кама зиндагӣ вазбина мегирем дар ҷораи кор кунем. Масалан дар кадом бахшҳо шумо имкони кор кардан дорем дар Тоҷикистон ки масалан маош намерасад? Хай боша ҳами кори чиз боша ки ҳами 2,5-3,000 боша зиндагӣ мера не ки хай коз нест ҳам стройкам хай мери кор мекунӣ гёзи. Я ҷоҷа кор мекунӣ дуюм ҷош мери 10 рӯз бу нест боша кор. Я моҳ кор 5 моҳ кор нест. Хай шукра миждам хай рафтан дар кор бу барои зиндагӣ пеш бурдан. Давҷа сумиш бисётара охи. Бисёр оиле ки суми чиз бисётара. Ҷа фақат дами барои шикамат меша кор мекунӣ. Хай имкон мешида мерафтем, хай кор наёфтем чӣ кунем? Бахши ба стройка. Тоҷик мо чӣ кардем? Ҳама стройка кор мекунем пас. Дар Тоҷикистон барои чӣ кор намекунем ҷай? Кор нест, ками 1.5 сол шуд ягон ҷо кор намеёфтем кор кунем. Масалан куҷо рафтем кор наёфтем? Ҳами стройка рафтем кор кофтем, кор наёфтем. Сол як суме мега ки он туғри намегира. То бигара кор мекунӣ. Ё ҳастан бачае ки мисол кор мекунанд 2-3 моҳ оила наметавонанд. Билет гирифтан барои сафар ба Русия барои шумо то куҷо бисёр муҳим аст? барои кор менем дига куҷо мерем мо кор кунем биёрем ягон чиз зиндагиро пеш барем. Дар Тоҷикистон барои чӣ кор намекунем? Тоҷикистонда кор наёфтем. Кор меём, кори муваққат меём, кори пастия намеёбем.